Қиссаи Ҳазрати Исо бо каллаи пусида, Султон Ҷамҷама. Ибтидо аввал ба номи он Худо мекунам бо ман баҳри сано. Он Худованди карими кирдор, Холиқи арзу само Парвардигор. Ногаҳон рӯзе ба тақдири Худо корсозии сонии арзу само. Мегузашт Исо канори Даҷлае, дид дар саҳро фитодаст каллае. Каллаи пусидаи аз тан ҷудо, гашта мағзу устухони ӯ фано. Косаи чашмаш пур аз хоки сиёҳ, ҳарду чашмаш мору мурон карда ҷо. Ашки дандонҳои ӯ бирехтааст, мағзи сар бо хоку гил омехта. Маскани занбур мору муриён, ҳамчу барфе ки сафед гашт устухон. Кард Исо сӯи он калла нигоҳ, дар тааҷҷуб монду гуфто: ё илоҳ, офариди одамӣ аз бури хок, пас чаро афкандиаш дар рӯи хок? Номи ту ҳамчун кӣ бувад бениёз, баркушо бар ман кори он зиё. То бидонам кори он саргашта чист, ӯ дар ин олам чӣ корҳо кардагист. Андар он соат биомад Ҷабраил, муждае овард аз Раббил-Ҷалил. Ҷабраил омад ба фармони Худо, гуфт: ё Исо, чӣ мехоҳӣ бихоҳ? Гуфт: мехоҳам аз ин пусида сар, то бигӯяд ҳоли худро сар ба сар. Ӯ дар ин олам чӣ корҳо кардагист, то бидонам ҳоли он саргашта чист. Ҷабраил гуфто: ё расули дилҷалол, ҳарф бигӯяд бипурседаш савол. Рафт Исо сӯи он калла сарфароз, гуфт: ё калла, ба ҳаққи бениёз. Пурсидаш ки ҳоли худатро бигӯ, худ худрӯй буди ё ки зиштрӯй, ҷаннатӣ буди ту ё ки дӯзахӣ, худ валиюл ё ки он марди валӣ, аҳли ҳазрат буди ё ки аҳли суд, кору кирдори ту дар олам чӣ буд? Калла омад пеши Исо дар сухан, гуфт: ё Исо, манам марди куҳан, заррае ҳуш дор ту бар аҳволи ман, то шави воқиф ту аз аҳволи ман. Подшоҳ будам ба мулки Мисру Шом, машриқулмашриқ будам ҷумла шоҳ. Ҳафт кишвар буд ба фармони ман, муштарик мекофт дар айёми ман. Номи ман буд Султон Ҷамҷама, бешумор ман доштам молу рама. Моли ман аз моли Қорун беш буд, ҳамчу Қорун бардарам дарвеш буд. Сад ҳазорон турки атласпӯш буд, сад ҳазорон ҳалқаҳо дар гӯш буд. Сад ҳазорон ҳинду доштам ман ғулом, сад ҳазорон бандаи румӣ ба ном. Сад ҳазорон канизак буд ҳамчу моҳ, ҳар яке бо тинату тоҷу туроҳ. Сад ҳазорон уштур сурхмӯй буд, доимо дар хонаи ман тӯй буд. Сад ҳазорон буд марди паҳлавон, як ба як бибурда буданд дар ҷаҳон. Дар паси пуштам буданд рӯзу шаб, зарраи каҷу килеб ҷунбонанд лаб. Сад ҳазорон аспҳо дар тоз буд, сад ҳазорон марди човандоз буд. Сад ҳазорон уштур сурхмӯй буд, доимо дар хонаи ман тӯй буд. Сад ҳазорон буд уштурҳо сиёҳ, бори неъмат мекашиданд солу моҳ. Сад ҳазорон аспҳо дар тоз буд, сад ҳазорон марди човандоз буд. Кору кирдорам чӯ буданд бениҳон, кори ман ин аст, ё Исо бидон. Исои Марьям бигуфто Ҷамҷама, соли умратро бигӯ бар ман ҳама. Гуфт: умрам 770 шуд, бо чунин давлат маро дил шод буд. 740 сол шуд аз мурданам, ҳамнишини аҳли дӯзах будаям. Исои Марьям бигуфто Ҷамҷама, ҳоли худатро бигӯ бар ман ҳама. Гуфт: рӯзе косаи зори ҳаво, пас гаштам сӯи қасри худ равон. Фотиҳе овоз дод аз осмон, маргро бар ман ато кард дар ҷаҳон. Ҳар ки моро табъи бол ё он замон, ҷумлагӣ ҷамъ омаданд пиру ҷавон. Ҳар яке меомаданд наздики мо, бо рӯҳо кандан наёфтанд рӯшу хок. Баъди он 7 рӯз гузашт андар миён, сурате пайдо бишуд аз осмон. Ҳайбаташ аввал забонамро гирифт, чанг зад аз риштаи ҷонам гирифт. Чангол дорад чу чанголи паланг, чанга бар ҷонам мезад бедарак. Шуд ба ман он ҷо чунон ҷабру ҷафо, то бишуд ин ҷони ман аз тан ҷудо. Чатри шоҳин зери санг партофтанд, сӯфии атлас рӯи по партофтанд. Чун маро андар лаҳад андохтанд, ҳар яке хоке ба долон дохтанд. Исои Марьям бигуфт: «О Ҷамҷама, ҳоли гӯратро бигӯ бар ман ҳама». Баъди он мардум як ба як бихестанд. Назди ман он дам даромад ду малак. Гуфт: «Ё Ҷамҷама, динатро бигӯ, баъд аз он роҳи яқинатро бигӯ». На худованду на ин доштам, не раҳи пайғамбарӣ пиндоштам. Чун амуде зад бар фарқи сарам, рехт дар кунҷи лаҳад хокистарам. Дӯзахи гардон туро ҷойгоҳ, аз таоми дӯзах додан туро. Ман нишастам бо рафиқи дӯзахӣ, умри худ барбод додам мани сахӣ. Садҳазорон морҳоям мегазид, садҳазорон мору каждум медавид. То тавонӣ зинда гардонӣ маро, мекунам тоат ба фармони Худо. Исои Марьям нишастанд дар замин, гуфт: «Омин, ё Раббилоламин». Кан ба номи он худованди вадуд, Ҷамҷамаро ҷон даровард дар вуҷуд. Дар намозу рӯза шуд ҳар субҳу шом, дар 40 рӯз мехӯрд ӯ андак таом. Умри ӯ шуд боз 40 соли дигар, кард тоат, рафт ба дини Мустафо. Эй бародар, ин сухан беқилу қол, ҳар ки донад ин суханро дар ниҳол. Эй бародар, аз сари сидқу вафо, дӯстдори чорёри босафо. Ин буд қиссаи ҳазрати Исо ва султон Ҷамҷама, каллаи пусида.